Субҳ хайр, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. оғози як субҳи дигар ба ҳамаи шумо муборак бошад. Анами намуд шубаҳо чаҳора ман дидам дар корвон и тарафи тиллобозораи ҳафтум дарвоза ё чорум рияд буд ё панҷум рияд буд. Ами рияда бинед хитон шуба чаҳора чӣ хеле дидед нарха навистам. Ини намудуш бо арзонтарак шай ва бо ҳози беостинакош ҳастай. Ана беостинакош балшмеркаи ҳамин намудуш 230 сомонаш то размери 58 дора. Ана иди тай дигаш бошад. Ози балшмеркаш аввал нишон метиҳам. И то 58 размера ҳастай. Ҳам свети сиёҳ дора, ҳам коричневии тёмный. Ина бинед? Ҳав сакаки хушрӯ. Баъд ҳози вайшам нишон метиҳам. Инаи маламеркан инош то размери 50 доран, 52 доран. Ино якташ медонед нархошон ҳархелаяй. Якташ 200 сомонай, якташ 220 сомонай. Ба фикри меқдораш 220 сомонай. Инаи дигариш боша 200 сомон ҳамроҳи анами ремонтошон. Нами хел безрукавкачаҳои хушрӯ. Ози бо дигар чизошам нишон метиҳам. Бисёртараш бори Туркия. Ино жимпиро фирмаи Орсимо туркии тоза 240 сомонӣ. Балшмеркаян то размери 58-60 доран. 240 сомон сахтаки хушрӯ. Иҷада бо ҳаст инчунин дига намудош. Наимино 240 бо 230 смашам дора. Ва ҳози бо безрукавкошам ҳастай. Безрукавкошам нишон метиҳам. Нархҳои безрукавкош аз 200 сомон то 220 сомонай. Ёям ҳамаш анамин фирмаи Орсимо, фирмаи туркии тозаяй. Метавонед ки дархост кунед, мо доставка дорем. Баъда беҳаданам хеле кардиганои туркии хушрӯ ҳаст. Ҳам беостинакош ҳастай, ҳам остиндорош аз 170 то 180 беостинакош, бесангош. Ана ози сангчадорош камака қимата 200-220 сомонай. Остиндору беостинаш. Ина бинед сангои Сваровски доран. Ино сангошон фасони якум сорт хичон бори туркӣ. Размерошон калонай. Марҳамат. Ана палточаҳо 180 сомон буд. Анаи кардигана боша 220 сомона. Остиндоруш кардигани фасони туркӣ. Сангчои Сваровски дора. И аз зону поён меиста. Материалаш медонед ваяй трикотаж боренай. 180 сомон анаи жимпирои боло. Иам ҳами фирмаи Орсимояй туркӣ. Агар номи ами фирмара хато гуфтеста бошум бахшиш. Баъд бо чӣ ҳаст дӯстони азиз? Дариҷа инчунин халатои вай доран. Балшмерка доран 350 сомонай. Бинед афсус ки иҷада дури баъд буд хушрӯ нишон дода нашид. Анамин дуюму сеюм ряде ки дар болояй ҳамин халатои туркиян. Ин дафъ ки рафтам бо пуратар ёз ягон чиза кас шид дар амин фурӯшанда рафтам бо пуратар кӯшиш мекунам ки борошо нагирифта нишон диҳам.